нимаи дуюми рӯзи гузашта бо иштироки профессори донишгоҳи аграрии тоҷикистон Музаффар Каримов, мудири шӯъбаи селексия ва технологияи гӯсфандпарварии Институти чорвопарварии Хуршед Давлатов, мудири шӯъбаи сабзавоткорӣ ва буғпарварии Академияи илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон Баҳром Сангинов ва мудири шӯъбаи токпарварии Академияи илмҳои Тоҷикистон Рустам Хоҷа Қаландаров бо раисони хоҷагиҳои деҳқонӣ ва намояндагони кишоварзии шаҳри Турсунзода семинар машварат баргузор намуданд. раиси раёсати кишоварзии шаҳри Турсунзода Ҷаҳонгир Равшанов семинар машваратро оғоз карда, меҳмононро хушомадан гуфт ва доираи баргузории чунин ҳамоиш фикру назари хешро баён кард. дар соли 2018 мо 400 гектар картошка дар фақат хоҷагиҳои кишоварзӣ, яъне хоҷагиҳои деҳқонӣ ва ҷамъовӣ мо бояд картошка кишт кунем ва заминҳое ки имрӯз ба мои шумо дода шудааст барои истифода ва хеле ки муҳтарам пешвои миллат вазифаи асосии ҳукумати ҷумҳурӣ се стратегия асосӣ бар уҳда гирифтанд. яке аз ҳам стратегия таъмини амнияти озуқавурӣ аст. бо ҳамин мақсад мои шумо замина ба истифода гирифтаем ва мо имрӯз маҷбур мешавем ки ҳар як ба ҷамъи замина оқилона истифода бурда. дар ҳафти намоиш дар бораи технологияи парвариши картошкаи барвақтӣ, бунёди боғҳои замонавӣ ва технологияи парвариши он, тадбирҳои агротехникӣ оид ба рафъи таъсири хушк омадани фасли тирамоҳ зимистон муфассал суханронӣ карда шуд. намояндагони Академияи илмҳои Тоҷикистон, олимони соҳаи кишоварзӣ, доираи оқилона истифода бурдани обу хок дар Тоҷикистон таъссуроти хешро чунин баён карданд. картошка мешавад тирамоҳӣ, барвақтӣ ва тобистона. дар води ҳисоб асосан кишти картошкаи барвақтӣ гузаронида мешавад. агар води бахш ба ёдирак хадмон ба картошкаи тирамоҳӣ бошад, дар ноҳияҳои тобии ҷумҳур тобистона бошад, дар води ҳисоб картошкаи барвақтӣ. картошкаро дар урфият мегӯянд нони дуюм. ҳақиқатан ҳамин хелам ҳаст. дар он оилае нест ки як рӯз ба як бор хӯроки картошкагӣ нахӯрад. картошка дорои тамоми моддаҳои ғизоие ки ба инсон лозим аст дорад. аз он ҷумла крахмал дорад, сафеда дорад, равғанам дорад, қандҳоам дорад, витаминҳои С, B1, B2, B6, витамини P, витамини K, витамини E, витамини E. он витаминҳое ки барои инсон лозим аст дар зироати картошка, нерӯз дар лундаи картошка, дар ҳосили картошка ҷойгир шуда. мақсад аз баргузор шудани чунин семинару машваратҳо баланд бардоштани маърифатнокӣ ва истифодаи мақсадноки замин дар хоҷагиҳои кишоварзӣ мебошад. бояд деҳқонони шаҳри Турсунзода қоидаҳои агротехникиро саривақт роҳандозӣ намуда барои роёнидани ҳосили дилхоҳ тадбирҳои судманд андешанд. изҳор доштанд намояндагони вазорати кишоварзӣ. семинар машварат дар фазои ошкорбаёнӣ доир шуд ва ба ҳозирин таъссуроти нек боқӣ гузошт. Собирҷон Саидов, Дилмурод Шарипов барои барномаи иттилоотии Хабар.